аввало мехостам саломи дуруди худро ба кулли мардуми тоҷик, ҳам ба занон, ҳам ба мардуми дохили кишвар ва ҳам ба мардуми берун аз кишвар расонам. имрӯзҳо дар ҷомеаи мо бисёре аз мардон зану фарзандони худро партофта ба муҳоҷират мераванду дигар барнамегарданд. Кашидани аробаи сахти зиндагӣ ба сари зан меояд. ба ҳамагон маълум аст, ки моҳҳо, солҳо мегузарад, вале баъзе падарон ҳатто як занги телефонии худро ба фарзандон намерасонанд. солҳои пеш вақте ки ба хизмати ҳарбӣ ё ба муҳоҷират мерафтанд, мактуб менавиштанд. ин муҳоҷират на банки солҳои наздик ба вуқӯъ омада бошад. дар давраи иттифоқи советӣ низ ба муҳоҷират мерафтанд, вале як бономае аз худашон дарак медоданд ба хонавода, ки ин нишонаи дарак аз нишонаи инсони бомаърифат буданро нишон медиҳад. ҳофизи шерозӣ беҳуда ин ғазалро нагуфтааст: дорам ман аз фироқаш дар дида сад аломат, лайсат думӯъу айни ҳозо ланал алома. ҳоло бошад ба мактуб навиштан эҳтиёҷе надорем. бо телефон метавонем соатҳо суҳбат кунем, аз аҳволу саломатии якдигар фаҳмем, ҳатто рӯи якдигарро бубинем, ки дар ҷомеаи имрӯза соҳаи интернетӣ хеле пешрафта аст. вале мутаассифона баъзе падарон вақт надоранд бо фарзандон суҳбат кунанд, ақаллан бо телефонӣ. албатта фарзандон ба чунин падарон нафрат пайдо мекунанд, чунки ӯ на либоси гарм дораду на шиками сер ва на аз дидори падар баҳраманд шудааст. аз ин хотир ман тасмим гирифтам шеъри шоири маҳбуб Мирзо Турсунзода ҷони ширинро аз забони зани муҳоҷир ба шумо қироат кунам. ҷони ширин, ин қадар ҷангам макун, ин қадар танбеҳу дилсардам макун. гашта гашта дар ғарибӣ мондаӣ, ё фаромӯш аз инсофу диёнат кардаӣ. ҳар куҷое хоҳ будӣ хести, ҷои зистат буд бо бегонагон. ин дили ту сард шуд аз ману аз фарзандон, ёди хонумҳое аз оворагон. бе ман низ гузашт аз гулӯят об ҳам, бе ман низ хобат бурд то саҳар. бе ман як соли ту 10 сол шуд, бе ман таппиши дилат бисёр шуд. бе ман чашиди зи лабҳошон шаҳду шакар, бе ман будӣ дар боғҳо бо духтарон. бе ман дар айшу ишратгоҳҳо будӣ, бе ман масту сархушу булбули гӯё будӣ. бе ман дар васфи ишқ гуфтӣ ту сухан, бе ман дар кӯчаҳо гирифтӣ дасти зан. лек бо ҳарфи дурӯғат назди ман, кардӣ аз мардонагӣ ту сухан. гуфтӣ ман пайрави дигар падарон нестам, хостам бошам дар фикри фарзанд шому саҳар. чор гардад чашми фарзандон баро, гум зананд дилҳояшон баҳри падар. очагӯён пурсон шаванд аз падар, менамудам ман ба сӯи дар нигоҳ. лек аз ному нишон ҳеҷе набуд, гар фаромӯш кардаӣ тифлони худ. рӯи оламро дидӣ мафтун шудӣ, пас чаро фарқе накардӣ баҳри ман. неку бадро пас биё ёде кунем, ҷони ширин худ ки озод аз ғами фарзандон огаҳ камӣ. ёд дорӣ рӯзи рафтан бар сафар, баҳри фарзандон аз ватан гуфтӣ сухан. пас биё аз баҳри фарзандат нагзар, хушу хӯрам бояд зист бо ҳамдигар. ҷони ширин, пас дигар ҷангам макун, ин қадар беҳуда дилсардам макун. гашта гашта аз сафар гарду биё, назди модар, ҳамсар, фарзанду ватан. худованд ҳамаи шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад.